Дуруд ба ҳамаи он нафароне, ки пухтани хӯрокро дӯст медоранд, ва инчунин дуруд ба ҳамаи он нафароне, ки пухтанашро не, балки хӯрданашро дӯст медоранд. Боварии комил дорам, ки ҳар як инсон хӯрок пухта метавонад, муҳим хоҳиш бошад. Директори театри вилоятии мусиқи масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар Саидзода Отахон имрӯз меҳмони барномаи мо ҳастанд. Ташаккури зиёд. Дуруд ба тамоми бинандагони телевизиони Сафина. Саломат бошед. Хуб, бо чӣ дастовезе омадед? Чӣ хӯрок имрӯз омода мекунед? Хуб, имрӯз мо хостем барои бинандаи азиз як хӯроке омода кунем, то ин ки мақбули ҳамаи бинандагони гиромӣ бигардад. Хӯроки мо ном дорад голубцы. Голубцы. Медонам, ки голубцы ро нафароне ҳастанд, ки бо қаламфури пулхӯрӣ мекунанд, нафари дигар бошад, бо помидор ва боимҷон. Шумо имрӯз бо Хуб, имрӯз мо бо карам бо карам омода мекунем. Бо бале. Ин намуди карами пекинӣ. Бале, ин шакли хубтар аст. Медонам, ки бо ин намуди карам печонидани голубцы ҳо осонтар аст. Қулайтар аст. Хуб, шурӯъ мекунем. Хуб, мо сараввал пиёзро мегирем. Бошад. Пиёзро мегирем, яъне ки реза мекунем. Аввал зирбаки онро мекунем. Яъне ки аввал зирбаки хӯрокро омода мекунем. Хоб. Баъдан Ман ба шумо ягон чӣ кӯмак карда метавонам? Шумо метавонед анамин сабзиро гирифта, аз ҳамин туртароша гузаронед. Биёед. Якташро. Бошад, биёед. Марҳамат. Якташро. Мо пиёзро хел реза мекунем. Шумо ҳунарманди ҷавон ҳастед, вале директори театр, як театри бонуфузи вилояти Хатлонро роҳбарӣ мекунед. Дар ҳақиқат, имрӯз мо маҳз ҳамун таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои бевоситаи Пешвои Муаззами миллат аст, ки ба тамоми соҳаҳо, самтҳо равона карданд. Имрӯз ман хушбахтона роҳбарии театри вилоятии мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтарро ба ӯҳда дорам ва худро як ҷавони хушбахт меҳисобам, ки дар баробари фаъолияти ҳунармандиам, яъне ки бовар кардам, ба ҳайси як муассисаи калон роҳбари ин муассиса моро, яъне ки, таъин карданд ва тӯли зиёда аз 5 сол мешавад, ки дар ин ҷо ман ба ҳайси роҳбари театр фаъолият мекунам. Ва маҳз ҳамун дастгириҳои устодони азизамон буд, шодравон устод Аловдинов Абдуллоев дар самти роҳбарӣ моро роҳнамоӣ карданд ва 6 сол ҳамчун муовини корҳои эҷодӣ, яъне муовини аввали устод фаъолият кардам ва баъдан ба ин Мушкил набуд? Мушкил буд, мушкилоти зиёд аст. Чӣ мушкилиҳо сади роҳи шумо шуд? Хуб, сараввал Гуфта метавонед? вақте ки ба ҳайси ҳамчун муовини директор маро таъин карданд, ман бисёр як ҳаяҷон ба ҳаяҷон гирифтор шудам. Ростӣ, ҳамон вақт ман дар сафари ҳунарӣ будам ва ба администраторамон, яъне ки сармамури театрамон, занг заданд, ки мо Отахонро ба ҳайси муовини аввал таъин кардем. Ва дар он ҷо, дар он сафари ҳунарӣ, ба ман ҳамин муждаро расониданд сармамури театр. Ростӣ, бисёр ба ҳаяҷон шудам ва ҳунармандон бисёр хурсанд шуданд, ки беҳтарин, офарин, муборак бошад, гуфта муборакбодӣ мекарданду ростӣ мара як масъулияти баланд вуҷудамро пахш мекард, ки ман чӣ гуна метавонам, ки як дар як муассисаи калон ҳамчун як муовини корҳои эҷодӣ бошам, зеро бо ҳамроҳи ҳунармандон бисёр мушкил аст кор кардан. Воқеан ҳам, чунончи медонам, дар театри бонуфузи вилояти Хатлон ба номи Ато Муҳаммадҷонов ҳунармандони ҳирфаӣ зиёд ҳастанд. Бале. Мушкил набуд бо ҳунармандони собиқадор кору фаъолият кардан, чун шумо ҷавон ҳастед, ҳанӯз таҷриба кам доштед? Бале, дар ҳақиқат, ман вақте ки фаъолията ҳамчун ҳунарманд дар он ҷо оғоз кардам, соли 2008 буд, баъд аз хатми донишкада, ягона ҷавоне будам, ки дар миёни он қадар собиқадорон фаъолият мекардам ва худро хушбахттарин ҷавон низ ҳис мекардам, зеро дар театрҳои музофот имрӯз кадрҳо бисёр кам ҳастанд ва мо ки бо роҳхати роҳбари он вақта, худи устод Аловуддин Абдуллозода буданд дар он вақт, соли 2004 мо роҳхат гирифтем ба донишкадаи санъат ва соли 2009 чун хатм кардем. Дар соли 2008 таҷрибаомӯзиамонро низ дар ҳамин театр оғоз кардам ва ҳамон коллектив барои ман бисёр писанд омад ва маро низ бисёр хуб қабул карданд. Тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ баромадҳои шуморо зиёд мебинам. Дар баробари ҳунарманди хуб будан, рақсҳои зебои мардона низ доред. Боз ҳам қироати шеърро низ, шеърҳоро, шеъру ғазалҳоро дар сатҳи аъло иҷро мекунед. Метавонед баҳри бинандагони телевизиони Сафина як шеър ва ё ғазал қироат кунед? Ташаккури зиёд. Дар ҳақиқат, барои ташаккул ёфтани садои мо ва он нутқи мо саҳми устодони азизи мо бисёрам дар Донишкадаи санъат назаррас аст ва мо ҳар як садое ки мебарорем, ҳар як мимикае ки мекунем, маҳз бо заҳмати бо устодон аст, ки мо аз онҳо сабақ гирифтем ва имрӯз дар як саҳнаи бузург баромад мекунем. Ва аз ин минбар ман барои устодони азизам, ки дар Донишкадаи давлати фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба мо сабақ омӯхтанд, якҷаҳон ташаккур мегӯям ва дар ин ҷо мисраҳоеро мегӯям, ки Ҳофизу Ҷомиву Бедил бо малакҳо сохтанд, бо фалак омехтанд, ҳарфи дили бекинаро нур пошиданду алфози ҳақиқӣ рӯи дил ин бузургон зинда карданд миллати оинаро. Воқеан ҳам имрӯз мо бо бузургони хеш ифтихор мекунем. Воқеан ҳам. Хуб, навбати чӣ? Хуб, мо аллакай мана пиёзро бо ҳамроҳи сабзӣ инҷо омӯхта мекунем. Омехта мекунем. Дохили дег гӯшт намеандозем, танҳо сабзавот дар зербак истифода мешавад. Ана акнун мо сарпӯшро мегирем, дар ин ҷо равған, бале. Марҳамат. Каме ба мо равған лозим мешавад. Ғайри ин хӯрок боз кадом хӯрокҳоро омода карда метавонед? Хуб, аслан дар хона ҳозир хеле шуд, ки мо ба хӯрокпазӣ, ростӣ, вай нестем, вақтам намешавад, чун дар кор ҳастем. Пеш бисёр мепухтем хӯрокҳои шур бо ош, дигар дигар хӯрокҳои донагӣ бисёр мепухтем. Намепурсам, аз куҷо ёд гирифтед, чун медонам, ки ҳар як марде, ки донишҷӯ мешавад, даврони донишҷӯӣ ҳатман Бале, дар ҳақиқат имрӯз рост, давраи донишҷӯӣ як давраи тиллоӣ аст ва чӣ қадар азобҳо дорад, лекин он таҷриба мешавад барои зиндагӣ. Фикр мекунам, ки гарм шуд равғани мо. Равғани аллакай, яъне ки доғ шудааст, равғани доғ шудааст, тамошобинони азиз. Агар хоҳем, ки бо усули момогӣ доғ шудани агар фаҳмем, фаҳмидан хоҳед, марҳамат, бар он як пиёз. Аллакай дар ин соҳа дидед, ки мо таҷрибаи зиёд дорем. Аллакай, яъне ки равғани мо доғ шудааст. Аллакай ба ҳамин хел як нигоҳ кардан аллакай мефаҳмем, ки чӣ гуна аст. Хуб, мо пиёзу сабзиро якҷоя, ҳардуяшро якҷоя омода дохили дег кардем. Хоб, боз чӣ? Дар ин ҷо якто картошкаро ҳам вай кардан дар кор аст. Ба мо як вай лозим мешавад барои кофтани. Марҳамат, ин ҷо ҳар чӣ ки мехоҳед ҳаст. Ташаккур. Хуб, барои илова кардан дар ин зербак аз шумо хоҳиш мекунем, ки якта картошкаро гирифта анами хел ба шакли чоркунҷа. Мисли мастоба. Бале. Оиладор ҳастед? Бале. Чанд фарзанд доред? Се писар. Се писар. Се писар дорам. Писари калонӣ синфи ҳафт аст, писари дуюмгӣ синфи чор, писари хурдӣ синфи як. Дар оила чанд нафар фарзанд ҳастед? Хуб, мо дар оила шаш нафар, ду писару чор духтар ҳастем ва ҳама оиладор, соҳиби фарзанд, соҳиби зиндагии худ. Ба ҷуз шумо ягон нафари дигар ҳунарманд ҳаст дар оилатон? На, танҳо дар оила ман ҳунарманд Аз шудам. Куҷо меҳри ҳамин ҳунарманд шудан дар дили шумо ҷӯш зад? Хуб, аз чӣ хурдӣ будед? Ба ман як қисмати картошкаро дид, ман ба шумо Биёед. кӯмак кунам. Хуб, аз хурдӣ, ростӣ, ин завқи санъат дар дили ман буд ва бисёр ин санъатро дӯст медоштам. Боргоҳи ҳунара хатм кардем, яъне ки Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистонро хатм кардем. Соли 2004 дохил шудам, соли 2009 хатм кардам, маҳз бо дастгириҳои волидайн, алалхусус модари азизам, ки дар ин самт моро бисёр тарафдорӣ ва раҳнамоӣ мекард. Намакро ба мо, намак. Намакро. Намак, Марҳамат. Намак. Одатан бисёре аз падарҳо барои ояндаи фарзандашон касбро худашон интихоб мекунанд, вале модарон Камтарак ҳамеша намак. ҳар чӣ ки фарзанд мехоҳаду интихоб мекунанд, ҳар касби интихобкардаи фарзандро дастгирӣ мекунанд. Бале. Ва бубинед, Хуб. имрӯз бо дуои модар шумо то ба Бале. ин ҷо расидед. Дар ҳақиқат, имрӯз тамоми модарон имрӯз ҳамеша дар фикри фарзандон ҳастанд. Биёед, биёед, ба ман диҳед ина. Озимор вай мекунем, яъне ки дар ин ҷо Гӯшти қимашуда. Гӯшти қимашуда дорем, дӯстони азиз. Ҳар касе мехоҳад, бо таъми худаш омода кунанд, яъне ки метавонанд гӯшти мурғро истифода баранд, метавонанд гӯшти говро истифода баранд, метавонанд гӯшти гӯсфандро бо таъби худ, яъне ки метавонанд вобаста ба ҳамин, таъби истеъмол кунанда. Бале. Инҷо мо дорем биринҷ. Мо дорем биринҷ. Биринҷро Биринҷро каме ин зиёдтар аст, камтар мекунему камтарак дар оби ҷӯш, оби ана гарм. Ҳаминро пурсиданӣ будам, чун медонам, ки аксарият биринҷи барои голубцы истифодашударо қаблан дар об каме меҷӯшонанд, аксари дигар на, ҳамин хел сахт ба голубцы илова мекунанд. Ана Шумо акнун меҷӯшонед? мо камтар дар оби ҷӯшомада биринҷро як муддат нигоҳ Ман медорем. ҳам аз ҳамин усул истифода мекунам. Хуб, чанд ха гирифтем? Кифоя? Басанда аст, чун дар ин ҷо мо дорем помидор. Помидор. Помидор дорем, мо метавонем аз помидор истифода барем. Яъне ки томат, помидор фарқ надорад? Хубтар аст, фикр мекунам, томат хубтар аст, чун боз хай ин помидорам таъми хӯрокро боз дигартар. Барои чӣ маҳз омода кардани ҳамин хӯрокро имрӯз дар барнома интихоб кардед? Чун душвор аст. Мо ҳатто занҳо гоҳ гоҳ аз ин намуди хӯрок омода мекунем, чун медонем, ки кору бораш зиёд аст. Хуб, ман бисёр голубцы ро дӯст медорам худам, лекин бо қаламфури булғорӣ. Ва имрӯз мо хостем, ки яъне ки як намуди дигарашро бо карами пекинӣ барои бинандаи азиз омода кунем. Хуб, биёед, дар бораи фаъолияти театри мусиқии масакавӣ ба номи Ато Муҳаммадҷонови шаҳри Бохтар каме ҳарф бизанем. Хуб. Имрӯз Ташаккури дар театр зиёд. чанд нафар ҳунарманд фаъолият дорад? Дар театри мо имрӯз зиёда аз 50 нафар ҳунарманд фаъолият мекунанд дар ҳама самтҳо, яъне ки театри мо мусиқии масакавӣ аст. Мо дорем гурӯҳи сарояндагон, мо дорем гурӯҳи навозандагон, мо дорем гурӯҳи ҳунарпешаҳо ва зиёда аз 50 нафар ҳунарпешаҳо дар театри мо фаъолият мекунанд. Шумораи умумии ҳунармандони мо аз 90 нафар иборат аст. Медонам, ки ҳамасола дар фестивалҳо низ иштирок мекунед. Бале, дар ҳақиқат, дар Тоҷикистон ҳар 2 сол пас фестивали бонуфузи «Парасту» баргузор мегардад аз ҷониби Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва солҳои охир, тӯли 6 соли охир, ҳунармандони мо дар ин фестивал бисёр баҳои хуб мегиранд. Солҳои қаблӣ низ иштирок мекарданд, бисёр намоишномаҳои хубро рӯи саҳна меоварданд, беҳтарин нақшҳои мардона, нақшҳои занона сазовор мешуданд театри мо ва театри моро бисёр хуб мепазируфтанд. Ва мо низ, чун дастпарвари ҳамин бузургон ҳастем, ҳамин ҳунармандони саршинос, аз он ҷумла устод шодравон Аллоуддин Абдуллоев ва дигар устодоне, ки дар ин соҳа кор карданд, фаъолият карданд, мо хостем, ки ҳамун нуфузе, ки театри Бохтар дорад, онро мо боз ҳам нигоҳ дорем. Роҳбариро бар дӯш доштан, боз дар чандин намоишнома дар қатори ҳунармандои ҳирфаӣ нақш бозидан кори саҳлу осон нест, ҳамагон медонем. Вале буд рӯзе, ки Кор ба шумо душворӣ оварду, шумо хостед аз касби интихобкарда даст кашед? На, ин гуна нест. Вақте ки як масъулиятро ба ӯҳдаат мегузоранд, новобаста аз оне ки ту аз ӯҳдаш мебароӣ ё не, яъне ки пеш аз ҳама боварӣ аст ва ин самте ки мо интихоб кардем, дар ин самт, яъне ки мо таҳсил кардем, 5 сол хондем, заҳмат кашидем, омӯхтем аз устодон. Ва хуб, лаҳзаҳое буданд, ки яъне ки ман дар қисмати роҳбарӣ фаъолиятам шурӯъ мешид. Пасттар кунем амина, фикр мекунам, басанда аст барои вай мо. Бас аст. Ҷое мешуд, ки ман банд будам ба ваёи роҳбарим, яъне корҳои роҳбарӣ, ва ҳунармандонро мегуфтам, ки дигар саҳнаҳоро дидан мегиранд ва ҳатман мо вақт меёфтем барои таҳияи намоишнома, яъне ки вақти худмонро ҷудо кунем, зеро мо ҳунармандон аз рӯи анамун саҳнаву ҳунару истеъдод бояд муаррифӣ шавем. Мегӯям, ба як мард 40 ҳунар кам аст. Аллакай се-чор ҳунари шуморо мо медонем. Фарз кардем, агар Отахон ҳунарманд намебуд, кӣ мешуд? Хуб, худро тасаввур намекардам, бе ин соҳа худро тасаввур намекардам. Хуб, ман боз касби омӯзгориро дӯст медорам, касби духтуриро дӯст медорам, лекин ва фикр мекунам, ки ин роҳ роҳи ман буд. Роҳи ҳунар барои ман як муваффақияти бузурга, фикр мекунам, овард. Сад шукр, ки имрӯз дар як давлати соҳибистиқлол фаъолият мекунем, кор мекунем ва ҳама он зинаҳое ки ҳаст, онро бо як мақсад, бо як боварӣ баромада истодаем. Ва сад шукр, ки устодон барои мо ҳамин роҳро, моро роҳнамоӣ карданд дар ин самт ва имрӯз фаъолият дорем. Ягон вақт тасаввур мекардед, ки ба ҳамин рӯзу ба ҳамин мартабаҳо мерасидед? Орзу мекардед ҳамин рӯзҳоро? Надоштам, ин гуна тасаввурот намекардам. Тасаввур намекардам, ки соле мешавад, ман донишкадаи санъатро хатм мекунам ва меравам, ҳунарманд мешавам, баъдан боз ба минбарҳои баланд мебароям ва дар ким кадом ҷашнвораҳо иштирок мекунам. Ин гуна бароям набуд. Лекин имрӯз, чун оғоз кардем дар театри касбӣ фаъолиятро, аллакай ҳамун орзуҳо, мақсаду ниятҳо зиёд шуданд, ки то ин ки мо тавонем нуфузи санъату фарҳанги хешро дар арсаи ҷаҳонӣ муаррифӣ кунем. Хуб, мо мегирем карамро мегирем. Хуб, инро мегирем, мо қисмати поёнияшро ҳамин гуна ҷудо мекунем. Хуб, дӯстони азиз, анамин гуна карамҳоро, яъне ки қабат қабатҳоро ҷудо мекунем ва дар ин ҷо мегузорем дар оби гарм. Барои мулоим шуданаш. Барои мулоим шудан, то ин ки барои печондан ба мо осонтар шавад. Як қисматашро мегирем. Метавонем дар хӯриш ҳам истифода кунем. Дар хӯриш ҳам метавонем истифода кунем. Қисмати дохилиашро мегирем. Аз ин намуди карам бисёр як хӯриши бамаза мебарояд. Ба сафарҳои ҳунарӣ ба хориҷи кишвар ба чанд давлат сафар кардаед? Хуб, мо ба шаҳри Ашхободи Ҷумҳурии Туркманистон сафар кардем бо намоишномаи «Лакупак» аз соли 2012. Бо намоишномаи «Лакупак» сафар кардем ба Қирғизистон, сафар кардем ба Қазоқистон. Мо ба Эрон, гуфтем, сафар кардем. Модари шумо бо шумо зиндагӣ мекунад? Модари мо бо мо, бале. Модари ман омӯзгор ҳастанд, омӯзгори фанни таърих ва ҳуқуқ, дар литсеи давлатии «Ориёно» фаъолият мекунанд. Зиёда аз 50 сол мешавад, ки ба шогирдон дарс мегӯянд, ва мо низ дар намун зери ҳидоятҳо ва раҳнамоиҳои модари азиз имрӯз анамин самтҳое ки фаъолият дорем, ҳама фарзандон дар тарбияи анамин модари бузург. Бар камол расидем, ба воя расидем. Ҳозир мо баъдан пиёзро боз Агар мекунем. каме Сабзӣ. аз кабудии укроп Мекунем. майда карда Мекунем, андозем, мекунем. бисёр Бале, як бале, бале. таъми хуш медиҳад. Бале, ҳозир мо аз пиёз ҳам истифода барем. Пиёзро майда реза кардан Пиёзро дар мо кор. метавонем ба туртарошак. Метавонем. Мо дар ин ҷо як дандонаки сирпиёзро. Сирпиёзро мегирем барои таъми хуб шудан. Хай, ҳар кас барои худаш. Ҳам барои таъмаш ва ҳам фоиданокиаш зиёд аст. Ҳам фоиданокиаш зиёд аст, ҳам барои хуштаъм шудан. Воқеан ҳам сирпиёз, бинандагони азиз, таъми хӯрокро болаззат мекунад. Мо низ Ҳарчанд тасмим гирифтем. бисёриҳо бар он ақидаанд, ки бӯи нофорам дорад, вале ҳангоми ба дег ворид кардан бӯяш нест мешавад. Бале. Сирри хушбахтии шумо дар чист? Метавонед баҳри бинандагони телевизиони Сафина бигӯед? Сирри хушбахтӣ аслан медонед дар чи аст? Дар ҳамдигарфаҳмӣ. Барои фаҳми пеш аз ҳама дар зан вобаста аст, яъне ки зан агар мардро дарк кунад, он оила хушбахт мешавад. Бо вуҷуди оне ки имрӯз ман ҳунарманд ҳастам ва дар тамоми саҳнаҳо саҳнаҳои ишқварзӣ дорем, дар филмҳо низ ҳамин гуна аст. Хуб, фикр мекунам, ки дарки баланди оила муҳим аст барои хушбахтӣ ва барои шавҳар асос. Воқеан ҳам ҳар як зану мард рашк дорад. Ҳарчанд мегӯянд, рашк намаки зиндагист, вале берашк ҳам зиндагӣ маъно надорад. Ростӣ, ягон бор ишорае нашуд ва солҳои аввали оиладорӣ, вақте ки хай маро медонистанд, ки ҳунарманд ҳастам, ягон бор нагуфтааст, ки яъне ки ту бо он духтар нақш офаридӣ. Ягон бор нагуфтааст, лекин ба ҳамун нигоҳҳо мефаҳмӣ, ки Ба ҳамун рафтору кирдору яъне ки имою ишораҳош мефаҳмонад, ки писанд нест. Камтарак бо тамкин мегирад худашав, аллакай ман дарк мекунам, ки бале, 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 чизе ки ҳаст. Ва ҳоло ягон хел ҳисси рашку вай надорам. Яъне ки сирри хушбахтии оила дар ҳамдигарфаҳмист. Бале. Хуб, Фотима бону, мо дар ин ҷо як ду дандонаи чеснокро, сирро Хоб, мегирем. сирпиёзро барои Сирпиёзро дохилаш. Барои дохили ин мо Барои барои дохили дохил кардем. Дар дохили ин мо аллакай аллакай андохтем. Дар дохили гӯшти қимашуда, яъне ки омода шуда, мо Биёед, вай бори кардем. дигар барои бинандагон, отахон, хотиррасон мешавам. Барои зирбаки голубцы мо дар равған илова кардем сабзӣ аз турбтароша гузаронда шуда, як сабзӣ, як пиёзро майда кардем. Як картошка. Як картошка ва ва караме, ки аз қабатҳои Дохили. аввалашро мо ҷудо кардем, барои голубцы як су гузоштем ва баргҳои майдаи онро майда карда дохили дег кардем. Бале. Намак, мурч вобаста ба Хуб, таъбу завқатон. Ҳозир бо мо ду дандонаи дигар аз сирпиёз сирпиёз илова мекунем. дохил мекунем. Аллакай Илова воқеан мекунем. ҳам як бӯи бомаза дорад. Навбати Хуб, печонидани дӯстони азиз, навбати печонидани голубцы ҳо фаро расид. Голубцы ҳо фаро расид. Мо дар ин ҷо мисли як қошуқи ҳамин гуна вай мекунем. Як лӯлача Бале. гирифта. Бале, бале, ҳамин гуна мепечонем, яъне ки ба мо ресмон лозим намешавад, вақте ки дар капусти карами маҳаллӣ бисёр мушкил аст ва дар ин ба ҳамин хотир мо инро вай кардем, дар оби ҷӯшомада шуда гузоштем, то ин ки карами мо мулоим шавад. Хуб, Фотима бону, ана зербаки мо каме омода ҳам шудааст. Анамин картошкаҳоро дар дохили дег гузорем, ҳамин гуна, ҳамин гуна мегузорем. Хуб. Нахудро фаромӯш накунем. Хуб, нахудро ҳам мегузорем ҳозир. Дар хонаам баъзан ҳамин Фаромӯш мешавад. Нахуда ё ин ки ягон маҳсулоти дигар барои Фаромӯш илова мешавад. кардан бар дег фаромӯш мешавад. Бале, ва фикр мекунам, ки Басанда аст. Укропро Сарпӯшашро мегузорем. Ҳозир мо аз сабзавот меандозем, баъдан, хуб, баъдан сарпӯши дегро мегузорем, намак мекунем. Хуб. Шумо ҳам мисли ман намакпоширо дӯст медоштаед? Шӯрхӯр ҳастед? На. Ман Бисёр миёнаро дӯст медорам. Шӯр он қадар ба фоида надорад, яъне ки ба инсон зарар мерасонад. Ба инобат гиред, агар шӯр шавад, ман ба бинандагон мегӯям, ки хӯроки шумо шӯр омад. Хуб, каме дигар мо зардчӯба Зардчӯба. илова мекунем, то ин ки Воқеан ҳам зардчӯба миҷозаш гарм аст ва дар ин рӯзҳои сардӣ истеъмолаш бисёр муфид аст. Хуб, даҳнашро мепӯшем. Сарпӯшашро мегузорем. Чанд дақиқа? Ним соат. Ним 30 соат. дақиқа. 30 дақиқа интизор мешавем. Боз аз як ҳунари дигари шумо ман воқиф ҳастам, ҳунари сарояндагӣ. Медонам, ки сарояндаи хуб ҳам ҳастед. Соли 2015, хуб, дар як намоишнома ман суруд хондам, намоишномаи «Моҷарои имтиҳон» аз рӯи асари Абдусалом Аттобоев. Дар намоишномаи «Тоир ва Зуҳро» нақши Тоирро бозӣ кардам, дар он ҷо суруд хондам, яъне ки дуэт доштем. Ва баъдан соли 2015, чун ба Москав як курси шашмоҳаи такмили ихтисосро гирифтам дар Донишкадаи фарҳанг ва санъати шаҳри Москва, дар он ҷо яке аз фестивалҳо шуд ва дар он ҷо тамоми, яъне ки донишҷӯён аз тамоми давлатҳо Иштирок буданд, доштанд. Таҳсил мекарданд ва ба ман низ пешниҳод карданд, ки як озмун аст дар он ҷо, шумо метавонед ягон таронаро пешниҳод кунед. Ва ман таронаро пешниҳод кардам, таронаи «Ман бо духтари вохӯрдам», чун ин таронаро ҳама медонистанд ва бисёрам хуб пазируфтанд. Ҳатто баҳсҳо миёни ин Бале. тарона Бале. буд. Бале, бале. Ҳамагон Хуб. медонанд. Шеъри Мирзо Турсунзода аст, оҳанги Александр Бабаев, ва бисёр ҳунармандони ҷаҳон ин таронаро сароиданд. Биёед, бихонед, мо бо бинандагон интизор. Хуб. Я встретил девушку полумесяцем бровь, на щечке родинка, а в глазах любовь. Ах, эта девушка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Ах, эта родинка меня с ума свела, разбила сердце мне, покой взяла. Дидам ҷамоле, абрӯ ҳилоле, дар зери чашмаш бинҳода холе, ақлам ра бурд холи сиё, дил пора кард теғи нигоҳ. Офарин. Аҳсан. Саломат бошед. Вале сад афсӯс, ман холи сиё надорам, шумо холи сиё доред. Саломат бошед. Пас барои чӣ баромад намекунед? Хуб, ҳастанд, мо дар маҳфилҳое ки ҳаст дар Ин вилоят ҳам, ин мегузарад. ҳунарам як манбаи хуби даромад аст. Метавонед камкам аз ин ҳунаратон низ Хуб, истифода кунед. Барои даромадаш хуб, кӯшиш накардам ва ҳангоме ки меҳмонҳо аз хориҷи кишвар дохили вилояти Хатлон ва шаҳри Бохтар мешавад ва дар нишастҳое ки дар он ҷо мешавад, баргузор мегардад ва барномаҳои фарҳангӣ, ҳатман маро пешниҳод мекунанд, ки таронаҳоятро бисаро. Таронаҳои русӣ, «Я встретил девушку», яъне «Ман бо духтаре вохӯрдам», «Муҳаббат» ва як таронаи дигар, «Чойхона», ки ин бисёр маъмул аст, ин таронаҳое ки ҳаст, ки «Чойхонаи наливай чай». Бале, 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 ҳамин таронаро. Бинандагони бисёр азизи телевизиони мо, хӯроки меҳмони барнома ҳам омода гашт. Биёед, хӯрокро меҳмони барнома мебардорад. Мечошем, аз натиҷааш ба шумо ҳатман ки росташро мегӯям. Хуб, марҳамат, ба мо лозим мешавад. Аллакай аз бӯяш маълум аст, ки чӣ таъми хубе дорад. Бале. Мегузорем. Агар мард дар хона хӯрок пазад, бовар кунед, касе ки гурусна бошад, хобаш мебарад. Хуб, ин гуна мо мебардорем. Марҳамат, гиред. Чӣ гуна аст? Бинандагони азиз, бемуҳобо, бомаза. Дар ҳақиқат як таъми нотакрор дорад. Бо ин намуди карам ҳатман ки аз ана ҳамин намуди карам истифода кунед. Ҳам печониданаш осону қулай аст, ҳам маззааш як таъми дигар дорад. Бале, дар ҳақиқат, бибинед, ки ҳамун хушбӯйкунандаҳо ҳам бисёр як таъби хуб карданд. Ҳамун укробе, ки мо зинда болои онҳо гузоштем, ҳам намуди зоҳириашро зебо кард, ҳам маззаашро. Инҷо аз номи сарпарасти барнома, ки ширкати Бетачой аст, ба шумо тамоми навъҳои чой ҳадя карда мешавад. Бо аҳли хонавода нӯши ҷон кунед. Ташаккури зиёд. Хуб, дар анҷоми барнома таманниёти шумо ба кулли мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Саломат бошед. Изҳори ташаккур мекунам аз роҳбарияти муассисаи давлатии телевизиони Сафина, аз шумо барои даъвати бисёрам самимӣ дар иштирок дар ин барномаи лазиз ва мутмаинам, ки хонадони ҳамаи шумо пур аз файзу баракат бошад. Маълум шуд, ки Отахон дар қатори ин қадар ҳунарҳои номбаршуда боз маҳорати шеър эҷод кардан низ доштаанд. Ливои миллатам бодо парафшон, канораш сабзу саҳрояш гулафшон, барои мардуми бонангу ораш бихоҳам рӯзгорашро дурахшон, барои сарвари созанда кишвар, барои шоҳи оқилу тавонгар, барои хидматаш чун арш аъло, ки ӯ кард Тоҷикистонро муҷалло, барои модари тоҷик, ки имрӯз бигуфт аҳсан тамоми халқи фирӯз. Ҳама мо пайрави пешвои миллат, ҷавонони саодатманди давлат, намоем ин ватанро мо шукуфон, шавад халқи азизам чеҳрахандон. Аҳсан. Саломат бошед. Парчамат бодо парафшон, Тоҷикистони азиз.